Рӯзе аз танҳоӣ пурсидам: оҳ, танҳоӣ, ту магар ошиқамӣ, ки ин қадар дунболамӣ? Гуфт: на. Ё ман ҷону ту танӣ? Гуфт: на. Пас чаро ту бо манӣ? Гуфт: ман ба ҳоли ту ва дилам бароят месӯзад, ки касе ёри ту нест. Се ин сабаб, ки ман бо туям ва ту бояд бо ман одат кунӣ. Гуфтам: ман аз ту хаста шудам, ту зи ман дур бишав. Гуфт: на, на, ҳаргиз чунин магӯ. Гуфтам: чаро? Гуфт: ман мисли ёрат бевафо нестам, ки ногаҳон таркат созам.